ассалому алайкум дӯстон, мардам, обуначиҳои муҳтарам. Имрӯз 26/05/2026 сол мо 10 дона хона навор мекунем. Тамошо кунем. Баъзе хонаҳо тариқи кредит 30%, 40% пешпардохт далчи моҳона дӯстон. Ҳамин хели вариантҳо низ дорем. Баъдан хонаҳо аз тариқи котлован, яке аз котлованам навор кардесем. Видеоро тамошо кунем. бовар кунем гарини видео зур буромад. мақсад ки хонаҳо арзонда кадомитонда лозимаи одамое ки аз душанбе хонаҳои арзон мекунен, нафаре ки хоҳиши фаҳмидани нарх навои хонаҳои душанбе дорен, котлованоро нархоша фаҳмидан мехоҳен, яъне ки видео баҳри шумо чӣ кор мекунен? Мо ки навор кардем, шумо як меҷанбен да, лайк мемонен, дар канал подписаться мекунен, як та лайка намонен, бовар кунен хафа мешем бачаҳо. Навора шурӯъ мекунем, тамошо кунем. дӯстои меҳрубон, дар масъалаи рекламаи ширкати Акаи Нозим иншоалло ки 2 сол мешавад ки мо ҳами Акара навор мекунем, дар аввали видео рекламашон мекунем. шидагӣ нест ки одам мегуфта бошад ки Ака бори мо дер омад ё ки бори мо наомад. иншоалло дӯстон ба дили пир муроҷиат кунен. ширкати Акаи Нозим яке аз ширкатҳои беҳтарине ки мо ҳамроҳш кор мекунем. дар масъалаи бурдани бор, расондани бор чӣ хел бугум ҳаракат мекунанд ки ами 10 рӯза 15 рӯз як рейс Тоҷикистон баранд дӯстон. ма дар бораи кадом территория мақсад бор мебарам гап мезанам. гӯш кунен, фақат аз номи Сауду ТВ Акада муроҷиат кунед бачаи азиз. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳри Нав, Регар, Ваҳдат, Бохтар, Вахш, Хурусон, Ҷилигул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восеқулоб ва дигар самтҳои Туркистон бор мебаранд дӯстон. агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд бошад, худшон омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, мебаранд. масъалаи хизматрасонии дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. фақат дӯстон вақте ки занг мезанем мегӯянд ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен. дураи ватан ҳастен. Саудо ТВ телеграм канал шудага бачаҳо азиз, силкаш дар ҳамин таги комментария. ана ҳамин телеграм канали Саудо ТВ дӯстон. бовар кунен, канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментария дар омада. дӯстон, мегзарем ба якумин хонаи назиҳавлигӣ арзонтарин 216 000 сомон нарх, 4 сотиқ замин, 2 комнатага, ноҳияи Варзоб дар Кулписта қарор дорад. дохил ба шаҳри Душанберо нигоҳ мекунам. ине ки хона дар ноҳияи Варзоб, деҳаи Хозвод, Кулписта, шаҳрда наздик аз парки Садиддини Айнӣ тахминан мега 6 километр дур. 2 хона дора, калидор дарунда, баня, кухняам ҳастай мешавад. хона қариб тамом шудагиай барои зиндагӣ ки ва талабот зиндагӣ ҷавобу қариб. свет дора, обо имкони гузарондан ҳастай. хона дар баландӣ, мега ки мо дар баландиҳое мега ки пастӣ намезиваку, яъне ки хона дар баландӣ бачаҳо азиз, буду ҳавои тоза. хоб лозим бошад занг занен, маслиҳат кунам бигирем дӯстони азиз. 216 000 бо муомила дора, занг занен. дӯстон, мегзарем ба дуюмин хонаи назиҳавлигӣ фурӯшӣ. 150 000 сомон хона, 3 ҳуҷрага, 6 сотиқ замин, шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, дар Ҳасанобод қарор дорад. 150 хонаҳо дӯстон барак кардагӣ, 3 дар хонаи барак. хоб заминиш ҳамвор, 6 сотиқ замин, рақамҳои 83 85 да боқимонда маълумотошам метавонен занг занен бигирен дӯстон. видеоҳое ки мегзорем бачаҳои азиз, ҳаракат карда сабр карда то охир тамошо кунен. адресҳои ҳар як хонаро мемонем ва дар борашон гап мезанем. хушрӯ гӯш кунем. баъзе хонаҳоро дӯстон видео мекунем, бовар кунен, мега 100 кас занг мезанам, мега аму 5 нафараш конкретния, 95 нафар беҳуда занг мезанам, мега хулоса дӯстон чизе ҳаста, мегем гӯш кунен, баъдан занг занен дӯстон. ҳамун рӯи экран маълумотро хушрӯ бухонен. дӯстон, мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ.
квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира дар этажи ҳафтум, масоҳати 43 квадрат дар Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ дар чойхона қарор дорад. Новостройка, ноҳияи Рӯдакӣ, повороти Ленинград, чойхона, пеши Банлисада. Пешпардохт 30%. яъне ки кредитш мешавад 36 моҳа бефоиз баъдан. яъне ки 30% пешпардохт, боқӣ монда 36 моҳа бефоиз. То 3 сола метавонем биспорем азиз. муомила дора. маълумоти пара рақамҳои 1001 телефон, WhatsApp, занг занем аз як намегирем азиз. яъне ки 245,043 квадрат. амира 30% чанд қарид шава? агар 300,000 шава, агар 30% мисол 100,000 меспорен, 200,000 байни 3 солда. яъне дӯстон марамат занг занем аз як намегирем азиз. хуб чанд қарид 80,000 меғалтад. чорумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира дар ҳамин дом дар этажи Соколни 33 метри квадратӣ дар Корвон, яъне ки поёни Корвон дар Гравзавод дар театри Душанбе 250,000 сомон нарх, 33 квадрат. хона тайёр кардагӣ, ба талабу зиндагӣ ҷавоб кардагӣ бачаҳо. рақамҳои 1960 метавонед занг занед, маълумоти праша бигиред. фикр накунед ки бачаҳо якум этаж, дуюм этаж. Соколни этаж минус якум этаж дӯстон. хит кардем минус якум этаж, яъне ки дар подвал қарор дорад. 33 квадрата ремонт кардагӣ як хонаи хушроак Гравзавод дайбу 250 та бо муомила дора, занг занед. дӯстон мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 217,000 арзиш дорад. кредит ё насиҳат дода мешавад. пешпардохт 100,000 меспорӣ, мондагиша кам кам то буд шидани сохтмон меспорӣ. лифт дора, дигар вариантҳо низ доранд. дӯстон нигоҳ кунед, духонага мега 42 квадрат. иге духонаи майда майда мекунаша дар этажи 4 паворот Ленинград, шаҳри Душанбе, фабрика. 217,000 100,000 меспорен, 117,000 ша майда майда то буд шиданша метавонед бисорем бачаҳо. рақамҳои 53 ва 85 телефони соҳибул аз номи Саудо ТВ дӯстон ҳозир муроҷиат карда метавонед. дӯстон мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. хонаи назди ҳавлигӣ ҳастае ки дар шайнаки Чинор дар шаҳри Душанбе дар поёни бозори Балх 3 километр то управлени ГАИ, 2 сотиқ замин, 2 хонаи 5/3, хона ҳамин ҳолат, 320,000 сомон арзиш, боз муомила. марамат дӯстон, варианти созайда хонаҳо ҳамин ҳолат кардагӣ 2 сотиқ, 2 хона 320 бо иншоалло савдои содора занг зам аз як бигириниш. лайкҳоро монен дӯстон, ҳами кадомитон тамошо мекунен, лайкҳоро монен, подписатсия кунен, хонаҳои фурӯшӣ боша роӣ кунен. аввали видео, ахири видео WhatsApp мо омадагай ёки омада аз пеш навор кунем, бо хубтар мешавад. чем сурат видео, чем видеои шумо омада навор кардани мо бо хубай бачаҳо, чунки дар якчанд сайтҳо адден мегзорем. мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. дӯстои азиз, дукомната квартира дар этажи дуюм, масоҳат 54 квадрат, духонагаи 54 квадрата дар этажи дуюм, коробка, шкатур, дар тиреза, об свет хуб ҳастай. доми 3 этаж, хона дар этажи дуюм, балкон дора 3 квадрат. хуб адрес Гипразем, дарвозаи Чимтепа, кӯчаи Қаҳрамон,
маршрути 54 ва 29 дӯстон рақамҳои 8282 маълумоти пураша занг зад бигиред. 330 бо муомила дорад дӯстон. дӯстон мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастад ки дар назди донишгоҳи Славянский университет дар қарор дорад. срочна пешниҳоди махсус аз бартершикон мегӯяд. квартираи якхонага катлаван бо масоҳати 53 квадрат дар ошёнаи 12-ум як ҳуҷрага, яъне ки метавонем ду ҳуҷра кунем, баъдан пергарод кунам. хуб, назди донишгоҳи Славянӣ пушти родоми рақами 1 ЗАГС ин марказӣ. муҳлати супоридан 2-2.5 сол. рассрочка нест. мошин бо нархи арзонтар қабул мекунем. ҳуҷҷат шартнома ба номи 3-4 нафар расмӣ карда намешавад. хуб, беташвиш бошед. ин масъала дӯстон 222 000 сомонӣ занг занед. мегзарем ба нӯҳумин квартираи фурӯшӣ. дӯстони меҳрубон, 329 000 сомон квартира, яъне ки дуҳуҷрага квартира дар ошёнаи дуюм, масоҳати 52 метри квадратӣ. 52 квадрат дар Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ 44 ахири номерои соҳибмулк. метавонед маълумоти пураша бигиред дӯстон. чӣ хел мебинед хонаҳо кадом ҳолат, кадом состояние қарор дорад? хулоса ҳамин ҳолат 329 та бо савдо мешавад дӯстон. занг бизанед, масъя кунед, маъқул боша бигиред. нарх наво чӣ хел шид? хонаҳо маъқул шид ё не дӯстон? ягон фикротона комментария кунед, ягон саволо боша агар нависед, иншоалло бо ягон фикротона мекунем бача азиз. дӯстон мегзарем ба даҳумин хонаи назди ҳавлигӣ. 405 000 сомон хонаи назди ҳавлигӣ дӯстон. сабаб айбон қарз дорем. беҳуда занг назанед. оби гарм, хунук, свет доимӣ, дукомнатага, 3 сотиқ замин дар Душанбе дар Гулбутта қарор дорад дӯстон. 405 та. ҷойи агарот, яъне ҳолат 1-2 дарахт. хуб, ҳавлии калон, хона ремонт кардагӣ хишроак, 2 хонаи хишроак. дӯстон азиз, маълумоти пураша рақамҳои 4258 та занг зада бигиред дӯстон. беҳуда проста мега кадомитон сумтон тайёрай, ҳамун нафаро муроҷиат карда метавонед. дӯстон, навори мо тамом шид. ман ватсап мегзорам барои қабули реклама. чизе ҳаста рӯй кунед, ёки омадаи пеш навор мекунем, ҳаракат кард ба зудӣ савдо карда метавонем. видеода лайк монед, дар канал обуна шавед. зинда бошед, сарбаланд бошед.